тамошобинони гиромӣ, имрӯз оид ба як аз дигар асарҳои экспедисияи дунбомакунандаи Осорхонаи Миллии Туҳистон суҳбат хоҳем кард, ки дар он як аз чеҳраҳои таърихи миллати тоҷик бо номи Хоҷа Юсуф Мирфайёзов инъикос гардидааст. ин шахсият як аз он шахсиятҳое мебошад, ки олим, ҷуғрофидон, сайёҳ, харитасоз ва албатта дар ин соҳаҳо низ ба як дастовардҳои назаррас ноил гардидааст. Хоҷа Юсуф Мирфайёзов нафаре мебошад, ки соли 1842 дар шаҳри Хуҷанд таваллуд шуда, соли 1925 дар ҳамин макон дунёро тарк кардааст. аз ин шахсият осоре ба мерос гузошта шудааст, ки он дар самти илмҳои дақиқ таъсири мусбат дорад. ин нафар албатта дар тӯли ҳаёти хеш ба кишварҳои мухталиф аз ҷумла Испания, Фаронса, Сурия, Туркия, Италия, Юнон, Арабистони Саудӣ ва шаҳрҳои зиёди Федератсияи Русия сафар карда, дар ин давом дониши худро вобаста ба паллоҳои гуногуни ҳаёт мукаммал намудааст. аз ҷониби рассом Хоҷа Юсуф Мирфайёзов дар ин асар дар ҳолати нишаст тасвир гардидааст, ки дар бадани он як либоси болопӯш ва дар сар салла тасвир гардидааст. аммо бо дасти рост қалам ва бо дасти чап он глобусеро ба даст гирифтааст, ки ин аз донишу малакаи он дарак медиҳад. зеро Хоҷа Юсуф Мирфайёзов нафаре мебошад, ки дар тӯли ҳаёти хеш глобусе низ ихтироъ намудааст, ки он дорои шаҳодатномаи муаллифӣ ва ҳамчунин бо ин ихтироъоти хеш соҳиби медали Русияи подшоҳӣ мегардад. ин глобусе, ки дар даст инъикос гардидааст, дар ҳамин глобус тамоми қитъаҳо, уқёнусҳо, баҳрҳо, дарёҳо, ҳамчунин тӯл ва арзи замин бо хатҳо ва рангҳои сурхча, сиёҳ ва зарча тасвир гардидааст, ки дар ин ҷо ҳуруфот ё худ хати кӯфӣ мустаълиқ мушоҳида мегардад. ин офаридаи Хоҷа Юсуф Мирфайёзов, яъне глобус, ки дар соли 1886 офарида шудааст, то ба имрӯз дар як аз осорхонаҳои шаҳри Самарқанди ҷумҳурии ҳамсояи кишвар ҳифз ва нигаҳдорӣ карда мешавад. аммо дар маҷмӯъ ин асар таваҷҷӯҳи ҳар як тамошобинро ба он омил ба худ ҷалб месозад, ки ин як зодаи ҳудуди имрӯзаи Тоҷикистон мебошад ва ин худ ифодагари он аст, ки дар ҳар давру замон омӯзиши илмҳои дақиқ аз ҷониби ниёгони мо мардуми тоҷик дар мавриди аввал қарор гирифта будааст. яъне нафароне низ дар таърихи мо ба илмҳои дақиқ даст заданд, ки онҳо ё худ осори онҳо ва баён намудани дастовардҳои онҳо имрӯз имкон медиҳад то насли наврас ва ҷавонон барои омӯзиши илмҳои дақиқ таваҷҷӯҳи бештар зоҳир намуда бошанд.